раиси ассотсиатсия Зиннатулло Исмоилов оид ба вазъи кунунии гузариш ба шакли нави пахши барномаҳо дар шабакаҳои давлативу мустақил муаррифии худро пешниҳод кард. қайд шуд ки айни ҳол 4 шабакаи умумимиллии давлатӣ ва шабакаҳои вилоятии давлатӣ ба мултиплекси рақамӣ пайваст гардиданд. дар баробари ин тазаккур дода шуд ки сарнавишти шабакаҳои мустақили телевизионӣ то ҳанӯз номуайян аст. аз ин хотир дар заминаи гурӯҳи якҷояи корӣ назди Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаи барномаи нави давлатӣ омода ва пешниҳод гардидааст. баъд дар байни иштироккунандагони мизи мудаввар саволу ҷавоб сурат гирифт ки тавассути он мавзӯъҳои ҳимояи фазои иттилоотӣ, гузариш ба пахши рақамӣ, ҳолати кунунии шабакаҳои мустақили телевизионӣ ва иқтидори техникии онҳо, беҳтар намудани сифати барномаҳои телевизионӣ ва вусъат бахшидани ҳамкории мақомоти давлативу ҷамъиятӣ дар мавриди бештар намудани огоҳонии мардум аз равандҳои нави технологии коммуникатсионӣ аз ҷумла пахши рақамӣ баррасӣ шуданд. иштироккунандагони мизи мудаввар тавсияҳои худро роҷеъ ба мавзӯи баррасишуда омода ва ба мақомоти дахлдор пешниҳод сохтанд.